خانم навистаанд ки ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Як савол доштем. Мо дар мусофирӣ дар Русия қарор дорем. Дар Wildberries кор мекунем. Ҳангоми кор кардан закасҳои яъне +18 мешавад. оё мо ба зино яъне ба гуноҳ кӯмак мекунем? онро агар мо амин фурӯшем мегӯяд аз мо агар нафурӯшем аз мо 200 рубл минус мешавад. Агар ягон одами дигар гузаронад ба онҳо 500 рубл бармегардад. яъне ки аминҳоро фурӯхтанаш дар ба клиентҳо додан яъне мо ба онҳо ба кори гуноҳ кӯмак мекунем. Ҳамин хел нависанд ишон. ман фаҳмам. мебароям устод. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. ассалому раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Агар дар дохили он корхонае ки шумо савдо мекунед ё кор мекунед ё бор мекашонед чизҳои ҳаром фурӯхта мешуда бошад ва он чизҳо ба гуноҳ истифода бурда мешавад. вақте ки ба гуноҳ истифода бурда мешавад ва шумо ҳамонро мебардоред мефурӯшед, шумо шарики ҳамон гуноҳкорҳо ҳастед, шарики ҳамон гуноҳ ҳастед. асл дар ин бора қавли Аллоҳ таоло дар сураи Моида ки вала таавану алал исми вал удван, шумо ба ҳамдигар дар сурати гуноҳу зулму душманӣ ёрӣ накунед, ба гуноҳ ёрӣ накунед. аз ҷумла масалан бубинед амин дар қонунҳои вазъӣ ҳам дар қонуни шариат ҳам фурӯшандаи маводи мухаддир ҷинояташ азимтар аст аз истифодабарандааш. ана истифодабаранда дар Тоҷикистон 201 статьяш 201 аст. 6 моҳ срок мегирад агар қисми 1 бошад. аз 6 моҳ шурӯъ мешад то 1 сол ё 1.5 сола. аммо 200 фурӯхтани маводи мухаддир, 201 истифода бурданаш. ҷинояти фурӯхтан калон аст. барои чӣ? вай чандин одамҳоро вобаста мекунад, чандин одамҳоро шалли ҷомеа мекунад. ин одам ҷинояткор, фасодкор дар рӯи замин аст. касе ки наркотик мефурӯшад, кадом навъаш набошад, касе ки арақ мефурӯшад, инҳо фасодкор дар рӯи замин ҳастанд. мардумро гумроҳ мекунад, мардумро ба залолату торикӣ ва бадбахтиҳо мебарад. фурӯшандаи гуноҳаш аз истифодабаранда калон аст. истифодабаранда фақат зарараш барои худаш аст, барои аҳлу оилашу наздиконаш. аммо одаме ки ҳамин тиҷората ба роҳ мемонад, гуноҳаш яъне зарараш барои тамоми мардум мерасад. бинобар ин дар ин хел ҷоҳо кор накунед. дар як ҷое кор кунед ки кори ҳаром он тараф истад, шубҳаш набошад. бинобар ин пайғамбар саллаллоҳу алайҳи вассалам гуфтанд ки одами гадо гадоӣ мекунад, аз мардум пул мепурсад, ин ба ҷои ҳамин гадогиш рафта ба кӯҳ саҳарӣ баромада равад, баъди бомдод рафта аз кӯҳ ҳезум ҷамъ кунад. як банд масалан ҳезум ҷамъ кард. ҳамин як банд ҳезуме ба пушташ бардошта оварда дар бозор фурӯхт. то абеде ҷамъ кард, масалан то намози пешина, баъди намози пешина овард, то асра фурӯхт. баъди аср ба пули ҳамин 2 дона, 3 дона, 4 дона нон медиҳад. ҳамин хел не бародаро? як банд ҳезум чанд сум аст? хеле пул аст. нон метиҳад, 4-5 дона нон метиҳад. мана мардуми ғазза бинед дар асри 21 субҳаналлоҳ чӣ гуруснагӣ, чӣ азоба чашида истодиям. яъне ки мешудаст ку она одамое ки зал меранд барои харобшавӣ, як ҳафта нахӯред, тамом ҳоҷати зал не. ё мана баъзеҳо мана мепурсанд дар бораи ҷароҳатҳое ки шикама ҷароҳат мекунанд, равғанои шикама гирифта дигар ҷо метиҳанд. он як занак дар Урдун солҳои 2 сол ё 1 сол пеш ҳамин ҷароҳат зинда набаромад. ин хел ҷароҳатҳо хатари азим дорад ва аз нигоҳи шариат ҳам дуруст нест ин ҳама вақт. ой равғана об каранда акор бошад, роҳи дуруст нашкади об кунед охир. ё машқи ҷисмонӣ кунед, ё ҳичи нахӯред. ина мардуми ғаззае дидед, устухонҳошонро шумурида мешавад. нахӯред, ҳамин хел мешед.
як банд ҳезум агар ҷамъ карда оварда фурӯхта ба пулаш нон харида ба аҳлу оилаш равад, ин беҳтар аст аз он ки гадоӣ кунад. хоҳ мардум диҳанд, хоҳ надиҳанд. гадоиам ҳаром аст. фақат дар як сурат мумкин ки агар аз ягон кас напурсад ба ҳалокат мерасад. дар ҳамон ҳолат мумкин аст пурсидан. ё ин ки ақаллан 3 нафар аз солиҳони деҳа муҳаллаш гӯянд ки воқеан ба сари фулонӣ яна он гуруснагӣ омадааст ки гуфта шаҳодат диҳанд. воқеан гуруснагӣ омадааст шаҳодат диҳанд, барои ӯ пурсидан иҷозат мешавад. ваилло пурсидан ҳам ҳаром аст. гадоӣ, чунки ин одам обрӯи худаша дар назди одамҳо рӯша залил мегирад, хор мегирад. ба ман ёрӣ кунед гуфта, ин ислом намехоҳад ки мусулмон хору залил шавад. бинобар ин ҳазрати умарро нақл мекунанд ки як дарвешаро диданд, либосҳои ҷандаю пӯсидаю даридаю миёноша хам карда, асо гирифта, худаша ранги девонаҳо карда гаштааст. гуфтанд ту мусулмонӣ? гуфт оре. гуфтам парид 5 дара занед. гуфтам обрӯи мусулмонро резам. мусулмон бояд азиз бошад. لا يسألون الناس إلحافا يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف. آدمی جاهل، الله تعالی جاهل نامید. ولی بعض بسیار این آدم‌ها لباسش خوشرو کو، ماشین دارد کو، یا گداگی نکرد کو، یا نپرسید کو، یگان بار نگفت. این دلالت می‌دهد که بای است. گفته حکم میکنه. الله تعالی میگه که یحسبهم الجاهل اغنیاء. جاهل نادان بای پنداشت از سبب آنکه از مردم نمیپرسد. همین لباسی کهنه هم شسته خوشرو کرده اگر آدم پوشد، اگر یعنی به گدا مانند نمیشد. خودش آدم باید به فقیر بگذار، فقیر باشدم به فقیر مانند نکند. يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف تعرفهم بسیماهم لا يسألون الناس إلحافا. از مردم نمیپرسند. الله تعالی ثنا گفت به آن بندگانی که اگرچه محتاج هستند از مردم نمیپرسند. اما دیدیم گداهایی را که کسب کردیان گداگی را. بگم باباهای ما گدا بودند. این کسبی ما هست. ما باید این کار را کنیم. همه چی دارد، سلامتی دارد، هنر دارد، علم دارد. اگر میتوند یا علم یاد گیرد یا هنر تعلیم گیرد یا کار کند و هیچ نباشه یا مردی کاری هست. این 100 سامان 200 سامان از مردی کاری هم میبروید، یک غشت میکشونید، لای میکشونید، یک سوم دو سوم کار میکنید. بعد الله تعالی برکه میدهد. برکه میدهد. این ملک در دست الله تعالی هست. رزق در دست الله تعالی هست. الله تعالی این حالت یک خیل دوام نمیکند برادرها. یک حالتی میشد انسان در تنگی میفراید، در گرسنگی میفراید، در وزنینی میفراید، با اونو میگذرد. بنابراین این خیل کارهای کار نکنید، برای اینکه عاقبتش از بینیتان میبراید. عاقبتش اون پولا با یک جای دیگه میرد، بیهوده گناه کردگیتان میماند. آخرش الله تعالی همش یک تکر میگیرد. یا بیماری میتید، یک مشکلی میتید، یا صدمه، یا سوختار، یک مشکلی میتید. همین قدر پولای 10 سال 15 سال کار کرده که همش میبرد میبرد. چی فایده؟ شما قناعت کنید. به یک برد نان قناعت کنید. الله تعالی میدهد اینشو. پرسید از الله تعالی. برای همه کار وقت است، برای نماز وقت نیست.